Кайча Физло, ами бачаи ма 10 сола шидай. Хеле пош қати ягон чиро қабидаро сӯда наметавона. Аҷияти ҷисмонӣ ягон проблема дошта бошад. Он як гуда кансии монайку 3 сола шидай. Қати ягон ҳамсол бозӣ намекунад. Ягон проблемаи равонӣ дошта бошад. Ами духтарчаро мегӯянд тез гап зани ёд мегиранд. Ян кормон духтарчаш дислогира пур кардияй. Мега ки ягон калимаи бедмучтагиш ягон ибора сохта наметавонад. Ягон нуқси зеҳнӣ дошта бошад. Я бача саволои маро ҷавоб наметибад. И қанайсист чӣ найсиста? ин муҳим нест ҷурат. ҳамин шубҳаҳое ки гуфтӣ дар аксар волидон махсусан падару модарони ҷавон ҳаст. онҳо дар аксар ҳолат мехоҳанд ки аз интернет ҷавоб гиранд, аммо мутаассифона ҷавоби муносиб ё ин ки саҳеҳ нест. Барои рафъи ҳамин шубҳаҳо, барои ҷавоб гирифтан ба саволҳо оид ба рушди ҷисмониву равонӣ ва зеҳнии кӯдакон, ман китоби рушди солими кӯдакро ба тавсия медиҳам. Китоби мазкур кӯмак мекунад ки волидон дар бораи рушди ҷисмониву равонии фарзандашон марҳила ба марҳила, яъне аз давраи таваллуд то синни мактабӣ маълумоти фаровон бигиранд ва эътиминон дорем ки маводи инҷо буда барои ҳар падару модар муфид ва зарур аст.